Ҳа, ота, чо кардӣ? Ҳа, ҳамин хел мегардӣ ти дига. Чо кардам? Ге бачи калон шуди, ҳамин хел мегардӣ дига. Харда кама бутун. Хай, наомадам, оз медодам охи. Очад ҳами хонада ҳама кор бори хона дар сари очад мондагӣ алов ку. Бачи калон шуди, иҷа хосгор бире мегум, зан битемта немегӣ. Хони бо Мирзомурод бире мегум, немегӣ. Охи, дар ҳами қишлоқ химон ота ку, ягон духтар маъқули дили ман нест охи. Чӣ хел нест, чӣ хел нест? Хуб, аганда дар шаҳр хондагиам як та дидем охи, маъқули дилим нест ҳамиҷа. Ина ҷури холдорбои ма се та духтари қадрас дошта. Кадом холдор? Холдорбои ҳаму. Ҳе, ҳамун лақаи бологӣ? О, анам лақаи ҷурам духтарои қадрас қадрас дошта. Мерем, яти ҳамуро гирифта метум та. Ягон хуш. Вай, кай духтар дорам? Ман надидам духтар дору. Духтар дошта, о. Хай, хе ки бошам Ҳам мебинам. Майда будан, хонаш мерад, майда майда будан, калон шидан, духтарои қадрас ба шавҳар рашидиян. Хе ки бошам, майли, отаҷон, чизе ки хитон бигӯен, майли, отаҷон. Пеш пеш бидро. Майли, рафт. Хуш омадем, меҳмона. Бишо ко, хана бушене ко. Илоҳи амин. Хадам раса, бала нараса. Аллоҳу акбар. Хуш омадем. Дига соз ҳама. Худо ба шукр. Худо ба Аку шукр. ҷурам холдорбой Хоб. шафшаф намекунем, шафтолӯ гап гап мезанем. Шунидам ки се та духтари қадрас дорӣ. Ба шура. Хоб. Ҳамин бачамда хосгор омадум. Е, духтараи мана хосгар омад. Хосгор омадум. Е, агар охире ки боша, ҳамин пак тапалик бахшидам, ҳам духтар ман меода. Фаҳмидӣ? Холдорбой рафиқ. Хоб. Ҳам духтарота. Хоб. Ҳа, ҳа. Ҳайро ка, ҳамин бачи ма духтарота бубина, кадомаше ки хуш кана, ҳамун шака мегирем, метиҳем. Ҳа, духтарама? О, духтаро. Майлиш, май. Аҳ, Зарагул, о Райҳонгул, Ҳуснигул, ҳар се ко ҷай нану чой биёред меҳмонада ҳа. Биёр, ҳа, ҷугр, тез тез биёр. Ҳа, қанжанам бизана буҷо ко. Ина ҳозир меоям меҳмонҷо. Биё, биё. Атлой малетне. Биё, духтарам. Биё, биё, духтарам. Биё. Хуш омаден. О. Биё, биё, духтарам. Хуш омаден, хуш омаден, ҳамчи ки омаден. Биё, биё, духтар. Биё, я не. Ина духтараи ката ката қадрас духтарам боша. Духтарои қадрас. Хуш омадед, хуш омадед, меҳмона, хуш омадед. Кай духтарои ту калон шидиян? Ҳа, дидӣ, духтараи беҳ Хабардор духтараи нашидем, бовар ку, якта шунидум ки духтарои қадрас доштаи. Ҳамин бача я бубина гуфтум. Ҳа, ҳа, ҳа. Ана ашна, ина духтараи ман. Метавонӣ ки кадомеша интихоб ки мекунӣ, ина духтараи ман. Кадомеша интихоб мекунӣ, интихоб кун. Тиш тиш мадашон шилаи ангур наттайно. Ҳе, оним нагуфта буд ки дар пеши меҳмон ҳикоят нататайно. Э, ай ҳанди шумо да ман соз ки дар пеши меҳмон ҳикоят нататайно.